ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯз ман мехостам чак-чак тайёр кунам. чуноне ки медонӣ, ҳамагон дар идҳо, дар ҳами ягону ваймон чак-чак бисёр тайёр мекунем. барои ҳамин ман мехостам ки як чак-чак тайёр кунам, чихеле ки ман тайёр мекунам. ва барои мо чӣ лозим мешавад? 3 дона тухм. барое ки ман камтар мекунам, 3 дона тухм. агар ки хеле бисёртар кунем, 5 дона истифода мекунам. азбаски ман камтар розӣ мекунам, барои 3 дона тухм меандозам. каме намак, каме сода меандозамша ва каме шир меандозам. шира камтарак меандозам ростӣ. баъдан орд ба мо дар кор мешавад. хай боз ҳама медонад шакару асал дар кор мешавад, хай охирашда, вале ҳозирашда мо 3 дона тухмона вай мекунем, мезанем. бисмилла. ана 3 дона тухмона ҳозир мезанем камтар. каме намак меандозем, камтарак, бисёр не. ва каме шир меандозам ман. манам хел 3 қошуқ шир меандозам. ва ҳозир бошад мо манами ҳайқати ман чӣ мекунам. манами бакалқати, албатта ки ордам аз эла гузаронда шудагӣ аст. ҳозир мо кам-кам андохта, бисмилла, бисёр не, ман кам мекунам. дар ваймон дига ягон чӣ намеандозем. аз ҳамин сабаб фақат хел тухму камтар шир қатӣ ва каме сода меандозам. ман рости камтарак меандозам. мо ба уксус месӯзонем содарак. камтар месӯзонамша. ва анакнун сар мекунем ба шӯриданаш. бисмилла. камтар дига ҳам мендозам.
мана албатта мо шудем хамирамона ва ҳозир бошад. мана михел ман пишевой пленка қати маҳкам мекунамша ва як 20-30 дақиқа дам мегирад хамири мо. мана пишевой пленка қати михел маҳкам кардамша ва каме дам мегирад. баъдан мебинем чӣ кор кардан дар. мана тамошобинони азиз, ҳозир бошад дегмона ҷӯш карда равған меандозем ва баъдан бо жарит мекунемша дар равған. мана ҳозир равған меандозем. рости равған бисёр меравад. ҳамин жарит кунишда ман ҳозир камтар меандозам ва боз мебинем. агар боз даркор шавад бо меандозам. як бора бисёр намеандозам. ман миқдар андохтам. серано кам кам меандозем вақти жарит кардан. мана ҳамин қаваи мо шуд. лапша чои мо мана миқа шуд. ман рости тунукам невам. хеле нормалнитар кардам ки хеле алстарак барои хеле маҳқулайда камтар тунуки баъди майдаи ваям намефурам. барои ҳамин ман вай кардам. ҳозир равғанам ҷӯш шавад. хеле камкам меандозам. мана инҷа аллакай равған гарм шуд. мо камкам меандозем. хеле хушрӯ мекобем то ки вай шава як хела сурх шава. ягон ҷо аз пешаш намерем ки чихегум сурхи бадам нашавад. баъд ки сурхи бад шавад талх мешавад. манам хеле камтарам хеле ранги зарчатоба мегирад. мо мекашемша яъне мегиремша айдруни равған
ма ҳамиҷа вай кардагиам дар чӣ мегӯянд каструлкача ма бумажни полотенса партофтагиам дуруд нашуда, чунки равғани ваймона кашида гирад, равғани наёяд ваймон чакчакмон. Мана анамихел мегирамша дар чӣ хелгум дар дақиқане ягон сонияе ҳамихел тоб метемша дуруни равғанда аллакай сурх шуда мегиремша. Пухтанаш хеле осон аст. Рости анамихел меандозам ва анамихел тез сурх мешавад, ягон мушкилӣ надорад. Тез сурх шуданаш ваяш. Ана ҳозир мегиремша, аллакай тайёр аст. Мана тамом. Газамон мекушем. Мана минқадар шуд обши. Мана инҷа мо 1 стакан бурен асал дорем ва ман дар алоби пастак мемонамшаю об мекунемша. Асали ман чӣ гӯем сахттар аст. Ман каме об меандозамша, то ки об шавад. Ман намихел асали тоза меандозем ва боз 1-5 вай қошуқ шакар меандозамша ва кам анамихел об мекунемша. Дар чӣ хелгӯем ё ки метавонед дар водяной баням об кунед, нағз аст, лекин ман хел алоби пастам монда каме об рехтамша, чунки асал беҳад сахт буд. Хостам хел об шаваду баъдан шакарамона меандозем. Рости ман вақти шакар андохтанам чӣ шуд, телефонама зарядаш мурд. Барои ҳамин сёмка карда натонистам. Вале инҷа ман аллакай шакарома андохтаму хел оҳиста тоб метиҳем то об шудани шакар мона. Вақте об шава шакар, аллакай маълум меша чӣ хел гӯем ҳамин ваймон сиропмон хел чӣ хаф када хел вай меша шарик чӣ хел мегӯям пузирӣ пайдо мекунад ва мо аз ин мефаҳмем ки аллакай ваймо шакари мо обшудагӣ аст. Шумо низ анамихел оҳиста мекобед. Агар шакари мо намихел об шуд, намихел кофта истодамшав, хел пузирӣ пайдо мекунад дарини ваймон. Ин аз он шаҳодат метиҳад ки шакармон об шуд ва ҳозир бошад мо бояд гирифта ина вай кунем. Чӣ мегӯямша? Ҳозир сиропмона да чакчакмон бирезему форма битемша. Мана рости шакармон об шуд. Мана мехел ба ҳамин тарз. Ҳозир ман ина мегирам. Мана аллакай сиропа гирифта ман дар чакчак кам мерезам. Рости беҳад ҷӯш буд. Инҷа як тарафда ман ба вай қапида як даста кардам. Беҳад вай чӣ хел гӯем гарм, дастомам сухт гӯё. Лекин бояд тез кунем ки то таги ҳамин чӣ монда асаламон рехта мисол часпида наист ҳамин сиропамон. Барои ҳамин ман тез дар ҳамин гармияш вай кардамша. Инҷа кам дар оби хунук мондагиам, то кидастома тар карда тез чӣ кунам, барои ки дар дасти одам мечаспаку. Ман ҳамаша меандозаму ҳамаи асал вайма сиропам меандозамша. Вайна формочкада ман чӣ мекунам, дар формочка қолабда мемонамша. Рости шумо агар хоҳед бо ягон тарзи дигар, мисол кӯҳча кунед ягон вай, ман хеле ростак дар дуруни ҳамин формача мемонамша. Анамихел ҳамаша мерезем дар гарму гармӣ. Бояд ҳамаро хушрукобем ки ҳама ҷои чакчакмон сироп расад.
яъне ки як ҷош сахт қоқу як ҷош вай нашавад. Барои ҳамин мана тамошобинон ман аллакай формада гирифта меша. Мана мехел шуд шумо хоҳед боз агар чормағз ё ки мавиз қатӣ кунед ваям хеле зебо мешавад. Хайр тамошобинон, то видеоҳои оянда канали моро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк монед. Мо беҳад шод мешавем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳаст ва видеоҳои нав ба нав дар пеш ҳаст. Хайр дӯстон, то видеоҳои оянда дар амони Аллоҳ бимонед.